салом алайкум довталабон ва волидайни азиз. Натиҷаи имтиҳони 40% аз фанни биология 21.06.2021 дар натиҷаи имтиҳони чорум, яъне ки ин чорумин имтиҳони 40% аст. Агар ба таблиса нигоҳ кунем, баъзе хонандагон балли хеле кам ба даст оварданд. хонандагоне ки 8 балл ба даст оварданд дар имтиҳони охирин, онҳо ба ягон хатогӣ роҳ надоданд. хонандагоне ки аз вай кам балл ба даст оварданд, онҳо вобаста ба ҳамон балли ба даст оварда ба хатогӣ бисёр роҳ доданд. хонандагони беҳтарини биология дар имтиҳони 40% ин Қобилов Довар, Ҳусайнов Азиз, Тоҷиқулов Ислом, Турсунов Шерафкан, Отамов Бахтовар, Мавлонов Шукрилло ва Юлдошева Сарвиноз. Инҳо дар маҷмӯъ беҳтарин ҳисоб мешаванд. Кадом хонандагоне ки ба ягон хатогӣ роҳ надоданд, онҳо беҳтарин хонандаҳои имтиҳони охирин ҳастанд.